салом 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 салом. манзури шумост барномаи хабар барои ту. ҷарроҳи тоҷик дар Москва баъди хатнасури бебарор дар хона боздошт шуд. Бебарор ана ин ҷолиб буд. додгоҳи Москва як ҷарроҳи тоҷикро барои дар шароити хона хатна кардан ба ҳабси хонагӣ гирифтааст. баъди ҷарроҳи кӯдак ки ҳамагӣ як моҳа аст, ҳанӯз дар ҳолати кома қарор дорад. худои ман, як моҳам. агар саҳеҳтар карда гӯем, як хонавода аз Тоҷикистон пизишки хусусиро ба манзил даъват карданд. раҳматулло додихудоеви 30 сола дар Тоҷикистон бо унвони ҷарроҳӣ таҳсил кардааст. хабар медиҳад Комсомольская правда. ҳангоми амалиёти хатна кӯдак бемор шуд. шояд аллергия ба дору оғоз шудааст, зеро чашмони кӯдак кабуд шуд ва нафасгириро қатъ кард. ба таври мӯъҷиза ӯро ба аз ин ҳолат бароварда ба беморхона бурданд. волидайни тифл ба РЕН-ТВ гуфтанд ки ҷарроҳ аз Тоҷикистон аст, аммо дар Русия таҳсил кардааст. табибон ба онҳо гуфтанд ки ӯ аллакай чунин амалиётро анҷом додааст. ҳангоми ҷарроҳӣ ҷарроҳ лидокаинро истифода бурд. писарбача ба ин дору аксулъамали аллергия дошт. баданаш таранг шуд, нафасгирӣ шуданаш, яъне нафас гирифтанаш қатъ гашт ва ниҳоят аз ҳуш рафт. рӯзномаи ҳамарӯзаи Вечерняя Москва менависад ки худи ҳамон рӯз кумитаи тафтишотӣ ташкил карда шуд ва ба зудӣ алайҳи ин ҷарроҳ барои расонидани хадамоте ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест, парвандаи ҷиноятӣ боз кард. ва баъд аз 2 рӯз додгоҳи Москва тасмим гирифт ки ин марди 30-соларо боздошт кунад. дӯстони азиз, саломатӣ гавҳари ноёб аст. набояд саломатии худро ба дасти ҳар табибе супорем, махсусан саломатии кӯдаконро, чун кӯдакон ин ояндаи мо ҳастанд. дӯстони азиз, фикру ақидаҳои худро дар ин бора дар шарҳ мунтазир ҳастем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда, шоду пирӯз бошед. хайр.